Ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созаен тинҷаин саломатиётон хубай вақтотон хушай. Рубли урусӣ баробари ба 120 сомонӣ. Дар имрӯза видео бардуи азиз мошинҳои арзонака гап мезанем. Бо диққат гӯш кунед ки чӣ хеле мошинҳо ҳастай. Mercedes 190 ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай бо нархи семичка, Opel Sedan ҳастай, Suzuki Swift, Toyota Vitz бо нархи капуст, ВАЗ 21099 мошини маладёжни, Toyota Corolla ва Mercedes Sechka ҳастай. Дӯстони азиз, ҳамаш бо нархи арзонай. Фақат бардуи азиз тамошо кунед, агар мошинхар набошед, дар ин нархи навое ки ма ози гап мезанам, мошинхар мешавед. Бардуи азиз, барои пешравии мо як дона лайки бепала бичқем ва касе дар канали Саудо ТВ меҳмоне, подписаться кунем бардуи азиз. Вақте ки шумо подписаться мекунем, видеои нави ма шумода мерава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, навора сар мекунем, бо диққат гӯш кунед мошинҳои арзон гарини бисёр айне ки Mercedes 190 соли баромадаш 1990 бардуи азиз, сӯзишвориш дизел, мотораш 1.8 турбо, расходаш дар 100 км 6 литр расход дошта. Дӯстони азиз, ана коробкаш механика, балонош 80%, хадавоиш 100%, ҳуҷҷат надошта. Дӯстони азиз, айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархша гуфта ки 18000 сомонӣ бугӯ. 18000 сомонӣ бардуи азиз. номерои телефони яка ҳастай, дар ин рақамҳо WhatsApp ам дора. занг бизанем, бигӯед ки номероро аз канали Саудо ТВ гирифтам, ба шумо бо арзон мекуна. ана 190 ки бардуи азиз, солаш 1990 дизел будай. маълумот чабо дар бар экран нависагим бардуи азиз, марҳамат бихонен. касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, қатъи яка маслиҳат кунен. 18000 сомонӣ нархш будай, бо арзон мешава. балони запас. бардуи азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. лайкҳоро фаромӯш накарда бошем. во дӯстони азиз, Daewoo Nexi соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. хадавоиш бардуи азиз созай, хадавоиш 100%, балонош я 70 ё 80% будай. бардуи азиз, ҳуҷҷатош бучидагӣ мега, ҳуҷҷатош бучидагӣ будай. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина номаш Қурғонтепа. нархи мошина бардуи азиз 15000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бардуи азиз, масъалаи нарх қатӣ бо арзон мешава. номерои телефонаш кор мекунад, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дорад. дӯстони азиз, занг бизанен, ана Daewoo Nexi-ра 15000 сомонӣ бихарен. нархи зур айне ки бардуи ки Россия гуфта будем ки ягон Opel Sedan шава бимонен. бардуи азиз, ина як бародар Opel Sedan арзон рӯй кардагӣ. ӯз ма гап мезанам нархша. дӯстони азиз, нархш беҳад нархи зурай. бо диққат гӯш кунед. Opel Astra F дар кузофи Sedan соли баромадаш 1996, сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. балонош ана 80% балонош буда. дӯстони азиз, состояни балонош яъне ки 80%, хадавоиш мега 100%, ҳуҷҷатош тамом шудагиай. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархи мошина 35000 сомонӣ мега. 35000 сомонӣ. касе харидор бошем, бо муомилаи хубам дора. номерои телефони яка бардуи азиз кор мекуна. ина номерои Россия шам аст, номерои ана Тоҷикистонашда толка WhatsApp дора. занг бизанед, қатъи яка маслиҳат кунем. 35000 сомон арзон мекуна бо. бардуи азиз, ин мошине десен, мошини камрасход. ана гарени кам мехӯрда соҳибаш мега. Suzuki Swift дӯстони азиз, ранги ҳами Toyota. Suzuki Swift соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.3, коробкаш автомат. дӯстони азиз, мақсад коробка автомат беҳад хуб айда, мақсад дар ин шаҳрда зурай. мотораш 1.3 бензини холи 2008. ана я 6-7 моҳи дига ҳуҷҷат дошта. балонош мега 80%, хадавоиша нав кардагиян. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошина 55000 сомонӣ мега. با پول روسی چند قمشات در روی اکران ایستگی دستونی عزیز نمره تلفن یکا کار میکنه
мақсад прамой занг мезанен кор мекунад, хеле WhatsApp надоштаи. Занг бизанен, харидори аниқ қатияка чақчақ кунед. бардори азиз, Toyota нархи капус бо диққат гӯш кунен, гарени мошинчаи зур будай. Toyota Vitz соли баромадаш 2001, сӯзишвориш бензини холӣ, моторош 1 камразходшуни аз моторш 1. Ана камразход, коробкаш автомат, балонош нав, 4 дараш электропакет, печка кондиционер дора, мега хадавоиша нав кардагиян. Ана масъалаи ҳуҷҷатош қати маслиҳат мекунем мега. бардори азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина номаш Қурғонтепа. Нархи мошина 40,000 сомонӣ мега. 40,000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим. номерои телефон яка кор мекунад, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанем, бигӯем ки номероро аз канали Савдо ТВ гирифтам, ба шумо бо арзон мекунад. бисёри бародаро дар видеои пешина гуфта буданд ки ягон мошини маладиёш, мисол мошинои нем ваз бимон. бардори азиз, на гӯш кунед, касе ки мисол мухлисиам хеле мошине. ваз 21099, соли баромадаш 2004, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, моторош 1.6, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот дага ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробка ана хадавоиш 100%, 4 та балони 80% дора. моторош инжектор будай цуни азиз, ҳуҷҷатош будшидагиай. тамом дига ҳамаш 100% будай. мошин срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол бардори азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 9700 сомонӣ. харидори аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед. бардори азиз, бо як Toyota дига ана бо нархи арзон, Toyota Corolla дӯстони азиз, соли баромадаш 2006. сӯзишвориш бензин, абё моторош 1.5 литрай, ана универсалай бардори азиз кузуфш, рангаш серебриси, мотор 1.5, коробкаш автомат. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин бе камбудӣ 4WD дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад. ана касе харидор боша мега бисёр арзон намешидай, камтар арзон мешавад. фаҳмидед не бардори азиз, камтар арзон мешидай. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошина 6000 сомонӣ мега. 6000 сомонӣ камтар арзон мешавад. харидори аниқ занг бизанед. ки вақт шуда Мерседес дош бардори азиз, ку даст вардорен да комментария Мерседес чӣ хел мошин боша. ай Мерседес баракат ёфтен ё мисол баракат наёфтен, комментарияда бинависед. бардори азиз, Мерседес сечка солаш 1998, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, моторош 1.8, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагия ки ана 4 моҳ ҳуҷҷат дора, танировкаш ҳам 4 моҳи дига дӯстони азиз. ай ҳардаш мақсад 4 моҳӣ доштаи танировка, ҳуҷҷат 4 моҳи дига. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошина 56000 сомонӣ мега. ина бардори азиз, касе ки мода подписатсия кардагем, бешухи ҳамин видеои ма, мисол ҳамин видеои мара видеора дар YouTube партам, сразу шумо да мера барои он подписатсия кунед. хеле мошинҳои арзона мисол ай даст наметен, 1000 шида занг мезанед, сразу мехаред. барои он бардори азиз, подписатсия раҷа киден, зангулачара бологӣ дамонед. занг бизанед, хатияка маслиҳат кунед. салом алейкум бародаро, апа хӯрам ками мардори телефони бақват гирифтаги бародаро, бародаро ғариб, агар шумо мехаред дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бе пула YouTube да бародаро телефон чизе YouTube да бародаро канал дорум. телефон тиже да YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунед, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бием бародаро, алиши болишум, ай пеш гам мезанем. кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо дар сафка бесплатна, лабоҷ 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро, дар сафка бе пула бародаро. 4-5 нам карта дорем бародаро, лайкора бизанед, видеои нав мекунем шумо дамия. ханам хеле дӯстони азиз, ибад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза хай нархошона гуфтем, бояд 4 та чақчақ кардем, фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. хай бардори азиз, мо фақат дастгирӣ кунем. дастгирии шумо чи ҳамия дона лайки бепула бичиқен ва битонен ҳамин видеора группаи WhatsApp мисол ҳама ҷода поделиться кунен, WhatsApp-ҳои бародаро да поделиться кунен. хай ки ягон мошин мехаран, охи бо мисол
агар ягон шуносат боша бо мисол дар мошин мешинӣ ва ягон ҷо катеца мерин хай мошин қачхела бо кора буд мекунен барои бадруи азиз бутонен лайк бишқенам видеоро падилиса кунен ёру бародарода хай раҳмат мегум барои дастгиритон дигар гапам надорам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ин рақамҳои мои бадруи азиз ягон реклама дошта бошен дар WhatsApp роҳӣ кунен мо реклама мекунем ва касеро мехӯрад ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам дар поиски YouTube савдо теҷа бизанен тамошо кунен